ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Рӯзи барномаҳо каме беҷо шид, лекин ҳеҷ гап нестай. Мақсад як пропустит кардем, ба ҳамин хотир рӯи видеое ки дина мебиромад имрӯз мебирояд, яъне ки рубрикаи видеоҳои тарснок. ширкати шифоҳиҷома ба шумо имконият метаҳад ки бепул ҳиҷома, фитобочка ва массаж кунед ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ барои бисёр дардҳо, фарбе шудан, лоғар шудан, бемориҳои занона ва мардона ва дигар. шифо фармо муроҷиат кунед. Видеоҳое ки дар ин випуск дар борашон гап мезанем, ягон чизҳое нестанд ба мисли бовардорӣ ё ки надорӣ ё ки оё боша набоша, монтаж боша, дигараш не. Ҳамашон видеоҳои реалиянд ки тавассути камераҳои назоратии дар, яъне ки тавассути домофон ба навор гирифта шудагианд. дар видеое ки айни замон тамошо мекунем, дида мешава як мард ва дар пушташ дида мешава фарҳо, ба мисли фарҳои мошин ба назар мераса. Аз ин фаҳмида мешава ки як мошин дуртар аз назорати камера истодагӣ ва нигоҳ дорад ки мард чӣ кор мекунад. ва чӣ хеле ки мо шумо мебинем, ин мард ба назар мерасад ки бо соҳибхона суҳбат дорад баъди тугмаи занги дара пахш кардан. лекин бардоч хеле ки соҳибхона худаш мега, ин мард бо ӯ суҳбат накарда, яъне ки мард худаш ба худаш суҳбат кардааст. Та иҷа нигоҳ мекунӣ ки бо хай гуфта рафтааст, магар мард девонае. Лекин не бародаро, ба хотири оне ки ин мард тугмаи занга намежиқа ва бо соҳибхона суҳбат намекуна, просто хост нишон буда ки гӯё суҳбат кардааст ва баъдан рафта дар мошин мешинаву ҳамроҳи шофёр мераванд. Мумкин ки дар ҷо шофёр бошад, чунки фарҳои мошин гирён буд. Аз ҳамин кор бисёриҳо хулоса бароварданд ки мумкин ин ягон марде бошад ки шофёри мошин маҷбур кардагӣ бошад ӯро барои ғорат кардан ва аз дургам хеле намоён кард, нишон дод ба шофёри мошин ки гӯё ки тугмаро пахш карда бо соҳибхона суҳбат кардааст, лекин ягон баҳона мекунад ки нашид, бобшин ғорат карда нашид ё ин ки дарша накушодан ё ки ягон баҳонаи дига карда мерава. Шумо бошад чӣ фикр доред дар ин бора? Фикротон дар комментария бинависед. видеое ки айни замон мебинед ҳам ғайриоддӣ ва ҳам бемаъно ба назар мерасад, чунки ҳаракатҳое ки ин зан мекунад ягон хел маъно надорад. яъне ки чӣ хеле ки шумо мебинед, як зан ба назди камераи домофон омада дасташа боло карда наметавонад метарсона ба дили худаш ё ки чӣ кор мекунад, ки ҳамин лаҳза як мошин дида мешавад дар роҳ ва ӯ кори худша бас мекунад. вақте ки мошин мегзара мерава, ин дафъа омада ба назди камера даҳанша боз мекунад, яъне ки камера хӯрда намешавад, чӣ кор карда намешавад, ман намедонам. баъд яъне ки соҳибхона ин записа мебинад, ӯ мега ки ин зана намешиносад, намедонад ки ин кие. видеое ки айни замон шумо мебинед, зан дида мешавад ки ба тарафи ҳуҷрае меравад ки барои шустушӯи пешбинишудагие ва ногаҳон як садои мешунавад ба мисли ки касе ба кӯмак ҷиғ задааст. лекин ҷолибиш дар инҷа оне ҳастад ки ин зан намедонад ки ин садои кие ва аз кадом тараф меояд. албатта ки зан аз ин кор хеле ҳам нигарон шуда ба пулис занг мезанад. бале, сабаби нигаронӣ ҳаста, яъне ки метавонад ки ягон шахсе бошад ки дар атрофи хонаё дар ягон ҳуҷраш ё ин ки пинҳон шудагӣ бошад ва баъдан ӯро ягон кор кунад. дар ин ҳолат занг мезанад ба пулис бо умеде ки ӯ хонаёро тафтиш мекунанд ва дарёфт мекунанд сабаби ин садора ё ин ки садо аз куҷо омадагиаст. лекин пулис ягон чиз дарёфт карда наметавонад. то ҳоло маълум нест ки ин садои кӣ ва аз куҷо буд. дар ин запис бошад дида мешавад як садои хеле ҳам беранге ки ба назди камера мегзарад ва аз ӯ дур шудан мегирад. аз тарафи садош бошад шунавида мешавад як садои роҳгардии хеле ҳам суст ва ё ин ки паст.
то ҳол маълум нест ки он шаб дар камераи назоратӣ чӣ афтидагӣ буд. видеои навбатӣ даҳшатнокиш дар он ки одами қарор гирифта дар назди камераи домофон дар аслан ба кӯмак ниёз дорад ва ҷони ӯ дар хатар аст. дида мешавад ки дар лаҳзаҳои даркӯбидан ин зан тез ба хафо менигарад ва албатта ки тарси ӯ сабаб дошт, чунки якчанд сония пас як мард давида ба тарафи ӯ қиртақи ӯро ҷафида хабш медаронад ва фармон медиҳад ки ба мошин шинам. аз зан бошад дар навбати худаш зора дорад ки ӯ беистад. ва албатта ки ин навор ягон хел пранг нестад, чунки ин мардеро ки омада ин зана маҷбуран ба мошин савор мекунад дастгир карда мешавад. чӣ хеле ки мебинед шумо, ин ҳамин одам бо номи Виктор Кучич гунаҳгор карда мешавад барои рабудани одам дар дараҷаи сеюм. камераҳои назоратие ки дар дарон насб карда мешаванд ҳар гуна функсияҳо доранд. соҳибхонаи ин видео боша дар телефонаш аповишение меояд ки камераш ҳаракат сабт кардаги, яъне ки дар лаҳзаи ҳаракат рух додан камера баъдан гирён мешавад ва ба соҳибхона смс равон карда мешавад дар телефонаш ки камера мушоҳида кардаи ягон хел ҳараката. ва дар ҷайда мешавад ки як зан ба назди домофон наздик мешавад ва дар ҷайда мешавад як зан. зане ки дар дасташ як корда ва корда ҳамин гунаи ба даст гирифтагие ки ба мисли ҷинояткор ба назар намерасад ва дар лаҳзаҳои охир ғайрата ҷамъ карда мехоҳад ки занги дара пахш кунад, лекин наметавонад ки ин кора то охир ба анҷом расонад. то ҳол маълум нест ки ин зан кӣ буд ва чӣ мехост, лекин аз ҳаракатҳои ӯ агар мо бихоҳем хулоса бирорем, ба мисли ба назар мерасад ки инам ба мисли видеоҳои пешина касе мумкин аст ки маҷбур сохтагӣ бошад ба ин кораш. дар ин ҷо боша камераи назоратӣ ва ҳамун функсияи датчики ҳаракаташ сабаб мешавад ки камера ҳамчун камераи зидди сӯхтор ҳам истифода шавад. яъне ки дар телефони соҳибхона чандин маротиба дumi-дардум аповишение меояд ки камера ҳаракат сабт кардагиа ва мард бедор мешавад, мебинад ки дар хонаи ҳамсояш пажар рух додагиа. албатта ки мард ҳаракат мекунад ки пажара хомӯш кунад, лекин наметавонад. оташ то чанде зиёд шидан мегирад, ҳамин қадар зиёд мешавад ки ба хонаи камерадор мерасад. ва баъдан ба хотири оне ки мард худаш дар танҳоӣ наметавонад ин оташа хомӯш кунад, ба дари пушт аз хона фирор мекунад. зане ки дар як бинои бисёр ошиёна истиқомат мекард, бо пулис хабар медиҳад ки давоми як чанд моҳай касе ӯра пайгирӣ мекунад. албатта ки ин зан ягон хел далел дар ин кори худаш надошт, то ҳамон лаҳзаеро ки камераи домофони бино чунин навор сабт мекунад.
یعنی که مرد نزد دامافون اومده بخشش میپرسه از زن، میفهمه که علاقه جستجوش دارن، میفهمه کارهای خودش با فکرم و بخشش میپرسه از کارهای خودش. یعنی که معلوم میشه که این مرد ساق نیست، بخشش میپرسه برای خاطری که خودش خچمان کرده نمیتونه از حرکتایی که خودش میکنه. به خاطر چی؟ به خاطری که ساق نیست. و بعد این کارم یک چند مرتبه دیگه زن خبر میده که این مرد دیدگیه، یعنی که حالا هم کار خودش دوام داده است و اون نمیتونه خچمان کرده. در بسیار فیلم‌های ترسناک استفاده می‌برند کلون‌ها که به نزد در اومده یا اینکه یگان کاستا هجوم میکنن و در این ویدیو باشه همه خیلی صحنه را در حیاتی واقعی می‌بینید. میشود خلاصه بروریم که یگان کس، یگان شناس ممکنه که همسایه‌اش ترسونده است، لیکن همچنین میشود خلاصه بروریم که نه ترسونده است. یگان کس، یگان پاتی، یگان برانگی نو پیشینش هم دیوانه دیگر، یگان هدفی دهشتناک دیگه هم داشته باشه، چون این کارها هم شدنش ممکنه. چی نگاه داری؟ بعد آنی که مرد اپویشنی میبینه در تلفن خودش به سبب نزدیک شدن یگان شخص در نزد کامرا او، چخیلی که میدونیم حرکت کشید، کامرا خبر میتیه، نگاه میکنه که در نزد دریو یک شخص ایستادگی با مثل فروشنده، یعنی که خودش همچون فروشنده معرفی میکنه. بعدا مرد میگه که خونه روبینسون را جستجو داره با سراغه 721. بعد آنی که صاحب خانه خبر میده که این سراغه جستجو میکردگی اون نیست، فروشنده بخشش میپرسه و میره. بعد چی این مرد در نظر صاحب خانه شبهناک به نظر میرسه و زاپیس ویدیو را با پلیس محلی میسپاره که پلیس تصدیق میکنه که این مرد نه کمتر از 19 خانه را همین چونین غارت کردگی، یعنی که خودش همچون فروشنده معرفی میکنه. وقتی که او را قپیدن نتونست به خانه وارد شده، رنگین ایوری پرسپوز کردن، بخشش میپرسه که خانه را خطا کردگی، اگر که کشودن غارت میکنه. بردار فکر خودتون در کامنت را بنویسین اوید این ویدیو چی فکر دارین. اگر که در شما پسند باشه لایک موندن فراموش نکنین و подписаться کردن تا که ویدیوهای دیگری کانال пропустить نکنین. بدونین در تلگرام کانال بسیار خبر و واقعه هایی که در اونجا میبره در یوتیوب بعداً میبره. سلکای یوتیوب کانالم در بالای اکران شما و تا ویدیوهای پیشینه کانال تماشا کردنش فراموش نکنین. همه خیر تا ویدیوهای آینده.